салом алейкум духтарако, созаи нағзе саломатиётон хубай. Ман шумода мехоҳам комбахтои корейски нишон диҳам. Встреча комбахтои корейски оригиналош сабукакай. Мана ҳамаш санги хамилён задагӣ евростил. Аллакай сезонои ҳамина омадистиян духтаро. Марҳамат бе чихол пӯшида мешава. метавонен дархост кунед. Нархаш 240 сомонаи ҳозирашта. Шояд аз пеш бо қимат шава, шояд ки арзон шава. Иш номаълум, барои ки бори навай. Инаи рангша бинен чихе хушрӯчай, бори новинка, ҳози ҷуда нестай. Мана метавонен дархост кунед. Сабукакшай, бори оригинал шай. Боз дуруст пас паделкаш бисёр мебарад духтаро. Ина касе дар оригинал дар кор боша, бори якм дар кор боша, марҳамат дархост кунед дер накада. Ина бо ҳастаи дигар намудош корейски встреча комбахт ном дора. Мана дидани аҷоибо 240 сомон сангои хамилён задагиай. Фасони нигоҳ кунед. Иглшам хушрӯакай. Сабукакан духтаро. Мана инаи рангшам ҳастай. Ай ҳар як глш ҳар хел ранг дора. Диден? Иям хушрӯ метова. Ина барои занҳо низ ҳаст. Анаи рангаш метавонед аз ин ранг интихоб кунед духтарако. Хулас ҳамаш бори новинка, бори фасон дер накада қафо намонен духтаро аз бори новинка. Мана аз анаин ранг астай бисёр ҳам ранги хушрӯай. Касоне ки рангои светлиро нағз мебинанд, марҳамат встреча комбахти корейски аз анаин ранг. Мана бо и дигар рангшай. Ранги комбахт метавонанд духтаро. Аз комбахтои итальянка ҳеҷ фарқ намекунанд. итальянкое ки дини мазурай ай ҳамно ҳеҷ фарқ надора. Ина ҳозир бо шумода машмо анаи намуд гула нишон метам. Инаи рангша бинед бо чихе хушчай аҷоибо тай иглаш светлый. Ина бо дигар рангшам ҳастай. Мана нигоҳ кунед. Гули фасон ҳастай. И бо дигар рангошам дора. Ҳозир ман дигар рангошам нишонтон метиҳам. маъқултон меша духтаро. Сезони ҳами омадагиай дер накунен. Я либос 240 сомон духтаро. Беҳаду беҳад фасон. Мана аз фиолетовиш ҳаст, аз анаинаш ҳаст, баъд аз анаи ҳаст. нигоҳ кунед. иглаш бо чихе хушрӯчай. На духтарако барои арӯсакоям мехаранд. ина беҳтарин вариант, нархи арзон. метавонед аз анамино гирен. иш хушрӯа барои духтаро. ина духтар пӯша касе ки розови мехостен духтаро. ана игл омадагиай. ай пеш хушрӯвай мулоимай патакшам аҷоиботай. бе чихол пӯшида мешава духтарако. хулас анами ҳамаи новинкаи мо буд. метавонен дархост кунен. ҳозир ки бор новинкаяй бори тозаша мегирен. дуруст пас ки паделка бромад баъд демсорт семсортош меброя. бинед чихе хушрӯкае. боқӣ саломат бошед дӯстони ман то видеоҳои оянда. салому алейкум духтарако, созе нағзе саломатиётон хубай. бо ма шумода новинка нишон метиҳам. беҳад новинкаи хушрӯи пеши бозор. ин материали ваяя ҳарир. нигоҳ кунед чи хеле камака хеле медава. мана шушта мепӯшен ҳеҷ намеша. ҳамаш санг дорад духтарако. ҳозир чанд расветкаи фасонай ҳамаша шумода нишон метиҳам. и барои шумо барои клиентои ман 250 сомони духтарако. марҳамат точка напурсед илтимос. фақат доставка кати мо кор мекунем. метавонед дархост кунед. ҳамаш хеле сангои хамилён дорад. ина марҳамат шумода ман нишон метам. ҳамаша беҳад паплинакои фасони харир омадагиай. диден ҳамаш намхе санги хамилёни якм сорт задагиай. диден чихе фасонакай шушта мепӯшен духтаракое ки атлас бояд пӯшен. ина нигоҳ кунед. ина и рангшам ҳастай. диден и рангшам аҷоиботай. мана метавонед дархост кунед. сери зард. баъд ана сиёсафед бисёр мепурсанд. сиёсафедам дорем духтарако. муаллимаҳои азиз бисёр шумо мепурсен. ина ҳастай. метавонед аз харир дархост кунед. материали аҷоибай. то ҳол ин намуд материал омадагӣ набуд дар ин нусхо. ина бори навда омадай. дер накунед. нусхачаш чихе хушрӯчай. баъд ҳаст аз анаи намуд.
ҳамаи амино я либосаш 250 сомонай. Арусакодам гирен духтаро хушрубай атлас гирифтанда инис хора гирен хушрубай барое ки материалш чи намешад духтаро инами тумурчаш мада маъқул шуд. Мана бинен чиқа куртада хушру мебиёд духтарако бо муллой макай мешувен ҳичи намешад чанд сол мепушед. Мана диден хулоса ҳамино ҳамаш навинта будан, ҳамаш 250 сомонӣ будан донада. Касоне ки опт мегиранд марҳамат духтаракои азиз шумо да ино бо арзон мешава. бибинед иш чиқа фасонай бо имай бар. خلاص با همین نوار امروزه را مجمع بس میکنم. سلامت باشید. نوارهای نوی ما را انتظار باشید حتما.